имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил ба кори худ шурӯъ намуд. Барои иштирок дар ин ҷаласа сарони давлатҳои аъзо ва дигар меҳмонони олимақом ба Таҷикистон ташриф оварданд. Ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил дар Бӯстонсарои шаҳрии ҳукумати ҷумҳурии Таҷикистон баргузор шуд. қабл аз оғози кори ҷаласаи шӯро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Таҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарони давлатҳои иштирокчӣ, сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян, президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Нурсултон Назарбоев, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков, президенти ҷумҳурии Молдова Игор Дадон, президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев, президенти Федератсияи Россия Владимир Путин, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев, муовини Девони вазирони Туркманистон Пурли Агамуродов ва раиси кумитаи иҷроия, котиби иҷроияи Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил Сергей Лебедовро гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Маросими аксбардории сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил дар саҳни ҳавлии Бӯстонсарои шаҳрии ҳукумати ҷумҳурии Таҷикистон дар як мавзеи хушбоду ҳаво ва гулгашт баргузор шуд. ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои аъзои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Таҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нишасти хосаи сарони давлатҳо оғоз гардид. Ёдовар мешавем ки раёсатро дар Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил дар соли 2018 ҷумҳурии Таҷикистон ба уҳда дорад. Я вас всех распустил. Заодно на забрел рентген. Да. Таджикистана было проведено почти 40 заседаний Совета. Вопросы укрепления сотрудничества по объяснению и развитию отношений между нашими странами, на взаимодействие с государствами.